Салом духтарома, каса хуш омадем ба канали мо. Ман ҳозир самбусаи осонак мекунам. Хостам ба шумо ҳам нишон кардани ин самбусаи варақӣ нест, самбусаи осонакай. Барои хамираш мо да сметана, масло, камтарак разрыхлитель, якта тухм, орд ва камтарак намак дар корай. Хамира мешӯрем ва ба яхдон мегузорем, ки да 15 минут дам гирад. Баъди вай ба зуволачаҳо инамхе тақсим карда тунук мекунем и дурнушда начинка меандозем. Начинкаи ман ай гӯшти гов, камтарак пиёз, камтарак картошка, камтарак равған, барое ки фарши ман чӣ надорад, гӯшти ман равғанӣ нест, барои камтарак равғани растаниам ҳамроҳ кардам, намак и камтарак мурч ҳамроҳ кардам. Ин начинка тайёр шуд. Нимхел начинка дуруни зуволачаҳо да андохта ҳамхел чӣ мекунем, форма дода листда мегузорем. Формаша шумо духтаро метавонед ки ба таъби дили худтон кунед. Ман имрӯз ҳамхалин круглӣ мекунам и дурнуш камтарак кушода мемонам. Барои иштиҳоовар шуданаш мешавад, ки маҳкамам кунем, дурнуша гӯштош натова, начинкаш натова. Бо ҳар кас ба фантазияи худаш метавонад ки печонад самбусая. И самбуса дарав тайёр мешавад, барое ки чӣ намекунемша, тунук намекунем, варақӣ нест. Аз сабаби ки хамираш песочнях, самбуса резонак мебиёяд. Ҳам хамираш ба мазза меояд, ҳам дурунаш начинкашам ба мазза мебиёяд. Духтаро ҳозир ина бо сезони пудинаву алафо буромадай, метавонем ки ҳамун начинкая камтар дар сковородка бирён кунем, ҳамун алафоя пиёзкати камтарак гӯштам андохта, баъд бо ҳамхел дар ҳами хамир андохта пухта бигирем. Духтаро ӯ хелам ба мазза меояд. Ина як листи мо пур шуд. Аку мо дар ин самбусаҳо чӣ мешакем, зардии тухма мешакем хушк карда, барое ки самбусаҳо сурхаки хушрӯ биёянд. Ҳамаш дар зардии тухма шакида, баъд айболош сиёҳдона ё ки кунҷут мепошем. Чизе ки маъқулатон, метавонем ки бе кунҷуту бе сиёҳдонаям фақат зардии тухма шакида самбусаҳоя пазем. Чӣ хеле ки шумода маъқулай духтаро, ҳамун хел мекунем. Ина ман ҳозир сиёҳдона пошидесам, ҳамаш дар духовкам гармай дар дараҷаи 200 градус мемонам 40-45 минут. Самбусаҳо қариб ки тайёр шуданд. Камтараки дигар меистад. 4-5 минутӣ полностью тайёр мешавад самбусаҳо. Ина духтаро якум партияш тайёр шуд. Бинем чӣ хел иштиҳооварай, сурхаки хушрӯ. Якташа мӯз чашида дидем, хеле ба мазза шудай. Гӯштшам ҳама пиёз ҳамаш полностью пухтагиай. Хеле самбусаи бамаззаай. Тез тайёри осонакак. Шавҳарам занг заданд ки тез самбуса паз то омадани мая намия кардам, омаданд. Хай хурсанд шуданд. ҳозир бошад духтаро, ман бо як хӯроки дигар мекунам. Дар инҷа дар як кастрюля об андохтаму камтар намак. Дар сковородкаи дига боша камтар сливочное масло андохтам. Пиёзе нареза карда ҳамроҳ мекунам, камтар бирён шавад. Инҷа гӯшти мурға гирифта реза мекунам, на калон, на майда. Як кофта меистем ки пиёз насӯза. Гӯшти мурға ҳамроҳ мекунем, гӯштам бирён мекунем ҳамроҳи пиёз. Ҳамихел ҳамаша якҷоя карда бирён мекунем, хушрӯ бирён шаванд. ҳама ҷоашона алиш кунем ки қариб ки ҷӯшид
начинка ҳоли тайёр нест. Намак ҳамроҳ кардем, аралаш мекунем. Баъд инаи гӯшти мо тайёр шид. Сливки ҳамроҳ мекунам. Сливки ма 20%. Баъд ки сливки ҳамроҳ кардем, кришкаша мепӯшем, алоша камтар пастарак мекунем. И мемонем ки тайёр шава. Иҷода ина сирама тайёр кардан мегирем. Сири моцареллаи туркпарошак мегзаронам ша. Ҷа тайёр кардан мегирам. Неҷа духтаро сир тайёр шид. Тиёрка гузарондем. Ак мемонем ша то тайёр шидани гӯшта. Инҷа ма духтаро макарона олда андохтам. Омехта мекунам якборак. И мегузорам то қариб тайёр шидан ша. Макарон бояд ки полностью тайёр нашава. Камтар медӯша. Ко оби макарона мерезем. Дуршлагда мегирем. Баъд инаи зирбаки тайёр кардаги монда ҳамроҳ мекунем. Камтарак намакам ҳамроҳ мекунем. Духтаро чашида бинен, намакш кам боша, намакам ҳамроҳ кунен. Баъде ки намака ҳамроҳ кардем, кришкаша мепӯшем, 2-3 минут меиста. Баъд сира андохта, бо 2-3 минути дига кришкаша мемонем ки беста. Ина духтаро авқоти мо тайёр шид. Хела бамаззае. Ман ҳамин макарона кати сир бисёр нағз мебинам. Бо иҷада бо гӯшту пиёз да сливочное масло пухтаге бисёр бамазза шидаге. Духтаро ҳатман пухта бинен. Бинен чӣ хел сираш тягучияй. Хела хӯрокии бамаззаай. Инҷада ма духтаро посуда мойкая загрузит мекунам. Мо уже ужин кардем. Ак посудоҳоя мемонам то ки шувашон. Духтаро мо ҳози мебелни даем. Амон барои якасароида кум здания ҳавайда мебелни истиқбалай ҳамҷа омадаем. Иҷада ҳози скит кашидагияй. Баъди ҳамуно хушӣ камтар ҳамин нархи мебелоя фуровардиян. Ҳозир омадаем мо то тамошо кунем. Камтар ман сиёмка кардам духтаро. Шумоям метавонем ки тамошо кунем. Мебелошон бисёр сифати аълое туркияй. Ҳамаш хушруванд, ҳамаш скидка рафтесай. Духтаро касе ки дар Душанбе зиндагӣ мекунад метавона омада ҳамҷа мебели дилхоҳи худша харидорӣ намоя. Рахти хобам хушруванд бинен. Шифонировкати ҳамашам хел качественни, стилни, хушруванд. Марҳамат духтаро касида ки мебел дар кор боша омада ҳамҷа барои худаш мебела интихоб куна. Неҷа боини хели цветай. Ҳар хел дизайноям ҳаст. Ҳам барои хай-тек аст, ҳам барои классика ҳаст. Ҳама чи ҳаста. Ина спальни гарнитур. Инҷада бо простын пододеяльникҳои турецкии фасонам ҳастанд духтаро. Сачоқҳоям ҳастанд. Ина детскиям, взрослыйдам ҳамаш ҳаст. Не цвета бинен чӣ хел хушрӯя духтаро. ҳавли одам мешава гирифта. хайнам хеле мебелҳои фасонай. Камтар ман сиёмка кардам. Тамошо кунед духтаро. Видео то охирша лайку комментария навистана фаромӯш накунед. ҳатман духтаро бо канали мо монед. Иншоалло ки ман дар оянда бо планҳои зиёд дорам. Ман ҳоли як-ду чиз заказ кардагим. Бояд ва ё биёянд. Ман ҳамроҳи шумоҳо посилкама кушода организатсияе ки мекунам карданиям ҳамна мехоҳам ки сиёмка карда дар шумо нишон диҳам. ҳатман бо канали ман монед духтаро. раҳмат ба онҳое ки нав дар канали ман подписатсия карданд, канали мая тамошо кардесанд. ҳамаи шумо духтаро ташаккури зиёд.
То відеоҳои оянда худоҳофиз. Биё. Ҳа, биё.